ассалому алайкум ҳаводорон ва мухлисони сершумори бозиҳои миллӣ пойга ва бузкашӣ. ҳамаи шуморо санаи 2 ноябри соли ҷорӣ ба ноҳияи рӯдакӣ майдони бузкашии чашмаи роҳатӣ ки бо дастгирии ҷавонмардони ҷамоати деҳоти роҳатӣ бахшида ба фаро расидани ҷашни рӯзи қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи бузкашӣ баргузор мегардад даъват мекунем. биёе ҳамватан бо ҳамватан ободтар созем. ба даври хештан даврон кунем то номи нег аз симу зар созем. ба қадри меҳнати пешво кунем шукрона аз ҷонҳо. ба насли решаи миллат чун як таърихи нав созем. ғолибони ин бозии анъанавиро мукофотҳои гуногун интизор аст. марҳамат, ҳамаи шуморо рӯзи 2 ноябр ба ҷамоати деҳоти роҳатии калон майдони чашмаи роҳатӣ интизорем.